Ну, в нашем обществе, я думаю, социальные сети игры. дар ҷомеаи мо шабакаҳои иҷтимоӣ нақши хеле муҳим ва калон доранд. Масалан, аккаунтҳои таълимиро пайдо кардан мумкин аст, ки маслиҳат медиҳанд чӣ гуна дар хориҷ таҳсил кардан мумкин аст, ё дар амрико, ё чӣ бояд кард то забонҳо ба монанди чинӣ, русӣ, фаронсавӣ, англисӣ, ҳатто тоҷикиро беҳтар омӯзем. шахсан ман дар инстаграми худ асосан дар бораи чӣ гуна дар хориҷ таҳсил кардан, масалан дар амрико ва чӣ гуна навиштани номаҳои ангизишӣ, инчунин марказҳои гуногуни таълимӣ ба монанди American School, American Space маълумот мегирам. American Space. сад ҷумлаи дига бозиай таъсироташ асаб ба кӯдак зарар мекунад. Яъни умуман манфӣ аст. барое ки мо ба ин шароити ҳозира ҳеҷ чӣ гуфта наметавонем. таъсири бад мекунад барои кӯдакҳо, барои чӣ ки бози мана спортплощадкаҳои кардагӣ, ҷои бозӣ мекардагӣ, ҷои бассейн аст, раванд вай чизо кати машғул шаванд, вақти бекоришон ба мана хона ба мана ҷои дарс савер мекардагӣ ё чидагӣ раванд вай чизо кати машғул шаванд. ин барои кӯдакҳо хуб нест. барои баъзеш фоида дора мумкин, барои бисёраш зарараш бисёр, расходаш бисёр мумкин, яъне вақта бисёр мегиранд, бачаҳо ёш намехонанд, арӯи ҳамин шуда бо чӣ кору ҳар кору намешудани машғул мешаванд. ишна калонсолонда дар кор нест ин чизо. таъсири нағз мекард агар одам сайтҳои ранге ки чизои роста нишон метан омӯзад, нигоҳ кунад, бисёр таъсировар мешавад, бисёр чия мефаҳмад, ҷавонбиниш дигар мешавад. инҳо ба ҷомаи мо мушкилӣ хеле зиёд меоранд аз сабаби он ки одамҳо бисёр ба телефон вақти худашонро сарф мекунанд. ман дар фейсбук бисёр барои хариди либосҳо, барои ягон гапҳои зебо мезананд, барои ин чизош тамошо мекунам. ҳар яки мо шумо бояд ки барои манфиати худ инро истифода барем шабакаҳои иҷтимоиро, на балки бар муқобили мо ки манфӣ бошад. шабакаҳои иҷтимоӣ ба зиндагии мо бисёр таъсири калон дорад. масалан, агар шахсоне ки бо ягон бизнес саркор дошта бошанд, фақат ба ҳамин корҳо агар шуғул бошанд, мисол бизнесҳои онлайне ҳаст, ин ба инсон ба пешравии тараққиёти одам беҳад фоидаи зиёд дорад, барое ки асли писак асли пешрав аст, асли тараққиёт аст. албатта фоида дорад. Я думаю, что есть такие моменты, что албатта шабакаҳои иҷтимоӣ ба монанди фейсбук ва инстаграм имкониятҳои зиёд барои худомӯзӣ ва ёфтани маълумот медиҳад, ки метавонем аз онҳо истифода барем ва худамонро инкишоф диҳем. муҳимаш дуруст истифода бурдан ва ҷустуҷӯи мундариҷаи хуб аст. стремятся и могут это. албатта набояд тамоми рӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ нишаст. бояд чизҳои муфидро анҷом диҳем, масалан хондан, ва баъдан вақти худро дар шабакаҳои иҷтимоӣ гузарондан мумкин аст. фарзандое ҳастанд ки падар модарро назорат мекунанд, ягон программи даркорӣ чизе ки ба онҳо дар оянда даркор аст, вақте ки бо ин сару кор мекунанд, албатта ин фоидаи мусбит дорад, фоидаи беҳад зиёд дорад. на танҳо дар кӯдакон, балки дар калонсолон ҳам чиз дида мешавад. ҳастанд одамоне ки аз саҳар то бегон мешинанд, як чизо бедарак тамошо кардан мешинанд, ба майна сари одам, ба чашми одам, ба саломатии одам зарар дорад. лекин мо бояд тарафи мусбӣ ҳамин чизо мо бояд истифода барем, яъне ки бо дарсҳои онлайнӣ маҷбур шавем, бо программҳое ки оянда барои ташаккулу тараққиёти ватани мо, барои худамон фоида дорад, бояд ба ҳама таваҷҷӯҳ кунем.